ва боварӣ дорум ки барои соли нав боз як плюси дигараш ҳамин мебошад ки и ба монанди маҳсулот мебошад, ба монанди мошин мебошад. Ягон намуд аблава дар ягон ҷо нестай. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки медонед дар канали ма старти бозии соли навӣ сар шид. Дар як рӯз 1000 билет фурӯхтем. 1000 раҳмати калон ба дастгирии шумо буд ва боварӣ дорум ки барои соли нав бо билет харидан мегиред. ҳаракат кунед, бахти худтона бисанҷед. марҳамат, видеои конкурса тамошо кунед, баъд барномаро идома метиҳем. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки ҳамин видеоро тамошо кардесен. Инак старти бозии соли навии мо сар шид. Дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. бародарои азизу гироми қадр, да и бозии нави мо ҳамагӣ 58 дона призай ва нархи як дона билет 200 рублай. шумо метавонед ки ба 200 рубл соҳиби тӯҳфаҳои гарани бошед. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чек тароӣ мекунӣ, ҷошда билети тим меоя. бародарои азиз, бози нав сар шида. ҳаракат кунед, талхай билетҳоро бикафонед, ин ҳами ҳози билетхарира сар кунед. ака дар бораи призо гап мезанам, хоб бо диққат гӯш кунем. бо якум приз дар конкурси мо Camry D соли 2011 мотор 2.5, яъне ки XL. бародарои азиз, Camry D любителои худша дора. чӣ хеле ки медонед, беҳтарин мошинаи Camry D ҳеҷ вақт хиёл мекунам ки аймода намерава. ва дуюм мошини бозии мо Camry C солаш 2013, объём 2.4. ва сеюм мошини мо барои чиста пацанои ёш, я мошинчаи советский гуфтем бимонем ки ягон пацани ёш бихира бигарда. 99 солаш 2003. бародарои азиз, мошинда мешинӣ, завадид мекунӣ, мегарди. се нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара, путёвкаи Дубай падарка карда мешава. ғайри и билетҳошон дар бозӣ иштирок мекунанд. ва 5 конверти пулии калон дорем, конвертҳои 100 000 рубла ва 45 донаи дигар конвертҳои 10 000, 20 000, 50 000. ҳаматонда муваффақият. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди осонтар гардонидани гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Русия. президенти Русия шаҳрвандгирӣ дар Русияро осонтар кардааст. ин сабукӣ ба шаҳрвандони се кишвар рабт дошта, 5 соли иқомат дар Русия пеш аз муроҷиат ба шаҳрвандӣ ва донистану таъриху қонунҳо ҳатмӣ нахоҳад буд. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия вақте ки ҳуҷҷат пешниҳод мекарден барои гирифтани паспорти расистӣ, бояд ки шаҳрванди хориҷӣ таърих ва фарҳанги Федератсияи Русияра ва забони русиро бояд хуб медонист. айни ҳол осониҳо оварданд ки ҳар шаҳрванди хориҷие ки метавона паспорти расистӣ дастрас кунад, аз иҷа пас донистани таърих, донистани фарҳанг ва донистани забон муҳим намебошад. Владимир Путин гирифтани шаҳрвандии Русия барои сокинони Беларусия, Қазоқистон ва ҷумҳурии Тоҷикистонро осонтар кардааст. фармони дахлдори президенти Русия дар вебсайти Кремл нашр шудааст. мушаххас шудааст ки онҳое ки дар ин кишвар доимӣ иқомат доранд, новобаста аз муҳлати будубош дар Русия метавонанд барои гирифтани шаҳрвандии Русия муроҷиат кунанд. боз як плюси дигараш ҳамин мебошад ки шаҳрванди хориҷӣ чӣ қадаре ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ карда бошад ё ки накарда бошад, дигар аз иҷа пас ин чиза ба назар намегиранд. шаҳрвандони хориҷӣ ки қобили кор буда ба синни 18 расидаанд, метавонанд шаҳрвандии Русияро дастрас намоянд. илова бар ин гуфта мешавад ки шаҳрвандони Беларусия маҷбур нестанд ки дигар донистани забони русӣ барои онҳо ҳатмӣ бошад. ахиран президенти Федератсияи Русия дар ҷанббастии сол қайд карда гуфт: Русия хориҷионеро ки қонунҳоро риоя мекунанд ва мехоҳанд муҳоҷират кунанд, онҳоро мепазирад. маврид ба зикр аст ки дар нимсолаи аввали соли равон 287 000 хориҷӣ шиносномаи Русияро дастрас кардааст. гуфта мешавад ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки имсол паспорти расистскиро дастрас карданд, назар ба соли гузашта дар имсол 13 000 нафар шуморашон афзоиш ёфтагиаст.
خب тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ибд як қонуни нав дар Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони хориҷие ки мехоҳанд паспорти расистскиро дастрас кунанд чандин сабукиҳо ва роҳҳои осон барои шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ гардид. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, меган хизмата то 29 сола мешавад, ростай? Не, и гапҳо ягон асос надоранд. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то 27 солагӣ муқаррар шудааст. Як каси дигар нависонда: акама телефони рабочий, як 10 та дорум, растамошка мекунанд ё ин ки не? Агар телефони рабочий гуфта телефонҳои пешшараро дар назар дошта бошед, не. бародарои азиз, баъд шумо як чиза нодуруст нафаҳмед, растамошка кардан аз ба қайдгирӣ фарқияти калон дорад. яъне ки нархи растамошка кардан арзон мебошад ва боз алоҳида барои ба қайдгирӣ пул пардохт карда мешавад. дар умум бигирем, телефони аз ҳама қимате ки ба қайд гирифта мешавад iPhone 15 Pro Max ки тақрибан 2000 сомон аст, вале асалини телефонҳош арзон мебошанд ва фикр мекунам ки ҳамаи шаҳрвандо iPhone 15 Pro Max надоранд ва ба ҳамин хотир ин чиза строго судид накунед ва нагӯед ки қимат аст. телефонҳое ки ғайри iPhone мебошад нархаш арзон аст бародаро. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, зан агар ба суд аризаи ҷудошавӣ пешниҳод кунад, агар шаҳодатномаи замима накунад, мумкин аст ба суд ариза пешниҳод кунад? агар мумкин набошад, ман метавонам ба суди олӣ аризаи кассатсионӣ пешниҳод кунам. вақте ки шумо ариза пешниҳод мекунед, ҳатмия, яъне ки замимашам лозим мебошад барои акти никоҳа бекор кардан. як каси дигар нависонда: ака зинда бошед, раҳмати калон ба шумо, хабарҳотон ҳамаш рост аст. зиндаву сарбаланд бошед шуморам, нафарҳое ки тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед моро. як каси дигар нависонда: растамошка як бор бикунӣ, чо мекунад дигар накунӣ? як бор мекунӣ растамошкаро, вақте ки шумо телефон ворид мекунед, як бор растамошкаш мекунед, тамом. и ба монанди маҳсулот мебошад, ба монанди мошин мебошад. ҳамин чизе ки ворид мекунед, шумо ура як бор растамошка мекунед, тамом. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, сози хуби ака, ин қонуни телефон барои растамошка барои чи аст? растамошка кардан ва ба қайд гирифтан барои плюси шаҳрвандо мебошад, яъне ки аз чандин роҳҳо пешгирӣ кардан мебошад. як каси дигар нависонда: чӣ тавр фаҳмем ки то чандума въезд маҳкам аст? въезда рӯз ва моҳша ҳеҷ кас фикр мекунам проверка кардан наметавонад, ғайри ана ҳамон суде ки ҳалнома бировардагӣ барои шуморо запрет мондан. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, нест ягон кас студентский билет тайёр кунад? не, бародари азиз, мо ин намуд нафарҳоро ягон бор тавсия надодаем ва рекламаро накардаем, ҳеҷ каса тавсия додан наметавонам озӣ. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ ҳамин даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагия ё ин ки не? меган олиам аблава кардесиян. ҳамин гапҳо ҳақиқат дорад бародар. бародарони азизу гиромӣ қадр, имрӯз яъне ки 20 декабр мебошад, тақрибан як моҳ мешавад ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиаст ва ҳар гапе ки беасос астаи ба ӯ гапҳо бовар накунед, ягон намуд аблава дар ягон ҷо нестай. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.